раиси ҷумҳурии Ироқ номзадии Ҳайдар Ибодиро ба мақоми нахуствазирӣ пешниҳод кард. оё ӯ чӣ сиёсатмадор аст ва чаро интихоб болои ин номзад уфтод? ман розӣ нестам ки Ҳайдар Ибодӣ як сиёсатмадори комилан ношинохта мебошад. ӯ яке аз сухангӯёни эътилофи зери назари Нурӣ Алмоликӣ буд. вале дуруст аст ки ӯ аз шахсиятҳои тасмимгирандаи сиёсӣ набуд. ӯ фаъолияти сиёсии худро аллакай дар шароити Ироқи озодшуда 1 сентябри соли 2003 шурӯъ кард. солиёни дароз вазири нақлиёт буд, чунки дар гузашта бештари кораш бо соҳаи нақлиёт вобаста будааст. баъди 10 моҳи кор дар ин мақом, ӯ раҳбарии ҳизби Даъватро бар уҳда гирифт. ин ҳизб аз муттафиқони Моликӣ буд, вале на дар ҳама масоил. яъне ӯ намояндаи элитаи сиёсии шиъаён ба ҳисоб меравад. мо медонем ки ҷомеаи ҷаҳонӣ номзадии Ҳайдар Ибодиро аллакай хуш пазируфтааст, чунин вокунишҳои мусбат аз ҷониби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Иттиҳодияи Аврупо ба даст расидааст. аммо вокуниши гурӯҳҳои сиёсии дохили Ироқ, яъне ҳамон курдҳо, сунни мазҳабҳо ва масеҳиҳо чӣ гуна будааст? Проблема состояла в том, что люди не соглашались продолжать ту самую линию, которую ва ҳатто назари бахше аз шиъаёнро ҳам бояд ба эътибор бигирем, чунки ҳама дар вақтҳои ахир таъкид мекарданд ки Нурӣ Алмоликӣ воқеан ҳам дигар бояд биравад. масъала дар он буд ки дигар касе намехост аз рӯи хати кашидаи Алмоликӣ ки солҳои охир пеш мебурд ҳаракат кунад. шароите ба вуҷуд омад ки сунниҳо дар инзиво монданд. эҳсоси онҳо ин буд ки бо вуҷуди дар ҳукумат ҳузур доштани онҳо, нақши онҳо ба эътибор гирифта мешавад. которые являются большинством политическим, поделились в определенной мере властью с суннитами, чтобы те чувствовали себя равными партнерами. мо медонем ки нахуствазири амалкунанда Нурӣ Алмоликӣ аз номзадии Ибодӣ аллакай интиқод кардааст, вале саволи асосӣ ҳоло ин аст ки то куҷо ҷаноби Ибодӣ метавонад гурӯҳҳои вориди ихтилоф дар дохили ҷомеаи Ироқро ба ҳам муттаҳид кунад, пеш аз ҳама ҷомеаро ором кунад? Ситуация складывалась еще несколько недель тому назад. Мы ничего не слышали о том, кто именно будет предложен как альтернативный кандидат на пост премьер-министра. ҳанӯз чанд ҳафта пеш мо исми ҳеҷ номзади дигареро ба вазифаи нахуствазирӣ нашунида будем, чунки то имрӯз ҳам як сиёсатмадори соҳибном дар Ироқ ҳамин Нурӣ Алмоликӣ мемонад. вале ҳоло вазъият ин гуна аст ки баъд аз ин қадар сол Моликиро маҷбур мекунанд курсиро тарк кунад. бартарии Ибодӣ дар марҳилаи ҳозира ин аст ки бисёр нафарон бо эҳтиёт вале омодаанд аз пушти ӯ бираванд, чунки бисёриҳо мехоҳанд ки ҳукумате сари кор ояд ки аз ҳама қишрҳо намояндагӣ мекунад. масъалаи дигари муҳим ин аст ки то ҳол буҷаи давлат ки мебоист то 1 январи имсол қабул мешуд, то ҳол қабул нашудааст. ва ин ба он маъност ки коргарони зиёди сохторҳои иҷтимоӣ дастмуздҳои чандин моҳаи худро нагирифтаанд. яъне вазъияти сиёсӣ ҳоло чунин аст ки ҳоло бояд ҳама гурӯҳҳо ҳарчи наздиктар ҳамкорӣ кунанд. ташаккур. ба саволҳои мо раиси бахши ироқии Радиои Озодӣ Сергей Данилочкин посух дод.